ростияш ман гуфтаниам ки ман мехоҳам хонам ва такя ба худованд кунам. мехоҳам аз бандаҳои ба имон бошам. лек наметавонам. ман мехоҳам ақаллан ягон чӣ бошад бо дастам расам. ягон чӣ бошад ақаллан нарасамам бо чашмонам бинам. ё бӯй кунам, бӯяшро ҳис кунам. пас шояд ман имонам зиёдтар шавад. шумо ба ман чӣ мегӯед, суҳроб? барои бисёртар боварӣ бар худо пайдо кардан ту чӣ мехоҳӣ гӯӣ ки ягон чӣ бошад ки ту бинӣ ё ки дастат расаду ё ки бӯяшро ҳис кунӣ? шояд пас аз ин боварии ту қавитару мустаҳкамтар шавад. ҳамин хел? бале, ҳамин хел. ман ба ту як мисол мебиёрам. кани ту ҳаракат кун ба ман як ҷавоби дуруст де. майлаш, мисол? ту айни ҳол гуфтӣ ки кор намекунӣ, а? пас рӯзи дароз ту чӣ кор мекунӣ? дар хона ё дар ягон ҷои дигар? рӯзи дароз ман бекорам. дар хона мешинам. филм тамошо мекунам. тайёрӣ ба рафтан ба хориҷа ва ба мошин рӯзи дароз мегардам. фаҳмон. акнун ту тасаввур кун ки ту ба мошин рафта истодаӣ, ба ҳамон мошини худат. баъд ту аз тарафи вай ба роҳи Садбарг бояд ба тарафи гӯем ки Султони Кабир рафта истодаӣ, ба бозори Султони Кабир. баъд ай тарафи нуҳум бошад, ҳаракат кардӣ. дар ахбор мегӯянд ки бо роҳи Садбарг наравед, ки роҳи Садбарг имрӯз раҳмаҳкам аст. кори таҷҷилии роҳ рафта истодааст. ту ҳаминро фаҳмида чӣ кор мекунӣ? да ахбор? бале, да ахбор. дар Садбарг пробка мегӯянд? хай бигзор ки пробка. хай ман ҳафтум кати тоб мехӯраму ба калхози Россия Султони Кабир меравам. о барои чӣ? ахбор ба гуфтанд ку ман шунидам. тамом. ай ҳафтум ту мегардӣ? охи барои чӣ ақаллан ту намеравӣ як бо дастат қапида бинӣ? ё бӯяшро ҳис кунӣ, ё ба чашмонат бинӣ, баъд бовар кунӣ. суҳроб, ман шуморо фаҳмидам. фаҳмида бошӣ, ман хурсанд. раҳмат суҳроб. ба шумо роҳи сафед. раҳмат. саломат бошед.